дарси ибрат. тариқат пешаеро қисмати бад намуд бар кишвари ғайре мусофир. миёни халқ соҳиб ҳурмате гашт, яке устоз мехондаш, дигар пир. ба чандин деҳаи атрофу пешу чу мулло хизмати ислом мекард. буд имон эътиқодаш баски маҳкам, адо аз сидқ расми он мекард. яке мӯре ба дастораш зидеҳе бичаспиду биёмад ҳамраҳи он. ба рӯи хон ниҳодаш мӯри ҳайрон, нигоҳе ҳам намеафканд бар хон. гаҳе бар пас гаҳе бар пеш метохт, ситодаガамиқ андеша мекард. ба поён гаҳ зи боло хеш мерафт ва оҳе мекашид аз қалби пурдард, ки гӯйи мӯри дурафтода аз ҷуфт чунин бо шеваи мӯрона мегуфт: ҷавонмардо, ситон ин ҷони ширин, ки то дарди ғарибиро набинам. варо бардошт беозор аз ҷой, бибурду назди ёронаш бидод сар. сипас бо чеҳраи мамнун бигардонд ба сӯи зодгоҳи худ сари хар. худойназари оқсоӣ.